Assalomu alaykum tomoshabinlar aziz. Tomosha qiling bu mo'yin sarış. Darst. Puttat kardی. Mo'yin paka zadesta. Mo'yin paka zadesta. Наш интернет что-то все час здесь. Чика по интернета. Наш. Mo'yin hozirashda peshqadama. Dalni eshitishda nimidaman. Что-то интернет qanday Mo'yinam нормальный jangarista. Бача интернет чӣ бало дорад? Хеле бисёр часписта. Ҳамин интернетҳои Россияро ки ҳамаи интернетҳои худо шуда. Последнее время. Mo'yin zad. Mo'yin zad. Шерида. Mo'yin победитель шуд, короче, мардум. Mo'yin брид. Mo'yin брид. Mo'yin G'afуров брид.
Поджал здесь Гафуров, имеет он эмоциональное преимущество, извиняется за тычок в глаз. جایی چیزش نمومه تلفن من چقدرش رسد زد مردم оvoз нест ман ҳами қадодувои дорум. Бача шумо намеги овоз тагирён ку, ин овози ман набудай ку. Бо ман ҳама муин гуфта додувои дорум, муин зад карочи. Муин бирид. Бача ин овоз нестай ман бо ҳами таранг гуфти, ҳам гапо муин гуфтестам. Чӣ гуфтестам? Светона куштан Исмоил брат. Нест. Али ҷанҷало, салом алейкум. Давай бародаро, боли биёд муборак як бори дига. Куҷо тамошо кунем? Оли ютуб да мебиро, ҳама ҷо да мебиро. Уже тамом шуд, бои муин тамом шуд. Соатҳои 6 саҳар бои кӣ сар мешавад? Бои Ислам Махачев. Задахшон. Ва алейкум салом. Барои чӣ мега бояд дер сар додӣ? Охи камтар қафо мондем. То исӯсу карем, нағма карем, то ёфтем ҳамун силкаи асосии боя ки бой қариб тамом шуд. Ҳамун ҷои асосиашо успед кардем ку фарқш бирид карочи муин зад. Шабои хуш. Давай. Мардуми тоҷик муборак шавад як бор дига.